Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Апа ва хӯракҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастед. Имрӯза видеои мо бошад тарзи тайёр кардани як намуд пирожнии зебову болаззат, ки дар рафти видеои шумо мебинед чӣ хел тайёр мекунем. Бигем ки як пирожни новинка бигем мешавад, барое ки то ҳол дар ютуб нест ин пирожни. Якум пазандае ки ин рецепта мемона и маим. Мумкин ки хай баъди ма дар ютуб хай баъд бирояд, лекин то ҳозира нест. Маҳсулотҳои лозима барои мо 450 грамм орд меравад, як дона шедраи лета меравад майдаак, як сметана меравад як қитича, баъд разрихлителаш чӣ хеле ки шумо дидаед, як разрихлители 18 грамма буд, ман нимша андохтум, тақрибан 10 граммша андохтум. Дар инҷа чӣ хеле ки шумо дидед ман орда нишон додестам, ман 300 грамм орд андохтум. Вай камӣ кард, 150 грамми дигар ман орд андохтум. Барои чӣ кам андохтум? Ки агар ки ҳамин пирожнии мо хамири сахттар биёяд, агар хеле маззае ки мо дар махкула ҳамон маззаро дарёфт карда наметавонем, барои ҳамин ман аввал камтар андохтум, баъд шедраи лета кати ки орда якҷоя кардам, вай дар даст худаш маълум айда ки каму зиёдае. Ман хай туғрӣ кардам, ина рецепти аниқша шумода бировардам, ки як 450 грамм чӣ меравад, орд меравад. Ҳамин маҳсулотҳое ки мақсад мо тайёр кардастем 32 дона пирожнӣ мешавад, духтаро. Ба мо лозим мешавад 1,5 кило себ. Метавонед зиёдтарам истифода кунед, агар ки мақсад буфоратона ки дарунаш пури себ боша, агар метавонед ки 2 кило себ истифода кунед. Баъд духтаро себи самаринка мегӯянд, себи кабуд ҳаста, ай ҳамо истифода кунед, барое ки ин тиришчаи хеле кислинкаи бамаззаҳак мебиёяд. Ба ӯ себи сирх, зардам хушрӯ мебиёяд, лекин ранги ин себборӣ бамазза намебиёяд. Барои ҳамин агар ки бутонед кӯшиш кунед ки аз себи анами сабзи самаринка истифода кунед. Баъд як пиёла пири баъд не болоша чӣ хел дидестем, дар ӯ пиёла шакаре, анamo шакара меандозем, ин себора айтёрка мегузаронем. Ҳама инра дар рафти видео тамошо мекунед шумо. Ман ин сурати пирожниро дар ютуб мондум. Хостум ки апа ва хӯракҳои ман фикрҳои худшон нанависанд. Бовар кунед, ҳама фикрҳои худшон нанависанд. Чақамада интересна буда фикрҳои дигароро фаҳмиданд. Кане мефаҳманд ё не гуфта бисёриҳо қурут нависиянд, бисёриҳо хайрафаило нависиянд, бисёриҳо нависиянд чи мегӯянд ки барфа кулола карда дар болош чӣ кардагӣ, кокос кардагӣ. Хеле хандидум. Хеле интересный буд. Хостум ки як навигарӣ дар каналам боша, як камтар подписчикҳо кати бозӣ гузарондем бигем мешавад. Фикрҳои подписчикҳоро фаҳмидум. Инам хеле хай. Дар инҷа бошад, дӯстони азиз, канали як хоҳарак мона ки Меҳрблог ном дорад, номи каналшон. Шуморо тавсия додестам, бовар кунед, ҳам хеле канали беҳтаринае. Дар инҷа ҳам пухтупаз тамошо карда метавонед, ҳам декори хона, посуда, ҳама намуди ҳамин чизое ки барои занҳои мо лозим мешавад, дар ин канал дида метавонед. Бениҳоят як канали беҳтаринае бигем мешавад. Тавсия метиҳам ки дар оин тамошо кунед. Ҳазор раҳмати калон шумода ки ман ин хоҳарҷонмона як бори дигарам тавсия дода будам дар шумо. Гуфта будам ки ай номи канали Майнат Азизка салом расонед. Вақте дар омадам каналшона нигоҳ кардам, иқа апа ва хоҳаракҳои ман маро дӯст медоштанд. Бовар кунед, даруни комментарияшон пурраи меҳнат аз ҷич кашидагӣ, ҳам хурсанд шуда. Барои ҳамин як бори дигар медуроем хоҳарҷонмона дастгирӣ мекунем ки каналшон пеш баравад. Бовар кунед, пушаймон намешавед. Ҳам як канали оромай нигаҳ кунед, чӣ хел видеоҳои беҳтарин доранд. боварӣ дорам ки ҳаматонда маъқул мешавад. Бозам ай номи канали ман салом расонед. Бениҳоят хурсанд мешам. Силкаи каналшона дар комментария закрепид мекунам. Шумо метавонед ки осонак ай ҳамун таи комментарияи ман ай силкашон метавонед ки дуроед. ҳатман подписатсия мекунем, лайк мемонем. фикрҳои худмонро оиди видеои хоҳаракмон дар комментарияшон менависем. хоҳарҷонмон бовар кунед, кирои
реклама кардану кирои тамошо кардану дастгирӣ кардана дорам. боварӣ дорам ки ҳама актон медуроен дастгирӣ мекунен. айма сар карда ҳама каса канали хоҳаракмона дастгирӣ мекунем. баъд хамира чӣ хеле ки шумо дида будем, хамира мо тайёр кардем. На сахти бад, на сусти бад буд. сахти бад биёя пирожное мо сахтак мебиёя, қадар ба маза намебиёя. агар сусти бад шава формаша гум мекуна. барои ҳамин чӣ хеле ки диден анами граммое ки мақсад ман мондум, шумо метавонед ки рӯи ҳамин граммо тайёр кунед. беҳад ҳам хушрӯ мебиёя, ҳам ба маза мебиёя. чӣ хеле ки дидестем мо қисмота тақсим кардистем. 32 дона мекунем амира. ҳамин рецепте ки маҳсулотоша мондем 32 дона мешавад. дар уҷа себа мондагием, вай сок ҷудо кардистай. себа монем ки худаш сок ҷудо куна. то хеле ҷабида нагирен сокша, барое ки сухой мешава, қуқак мешава ҳамун себо. сочини намебиёя, барои ҳамин монем ки худаш об ҷудо куна. дар ҳамин ҷа мехоҳам ки миннатдории худро ба ҳар яки шумо бирасонам. апа ухаракҳои ширини ман ҳазор раҳмати калом ки фикрҳои худтонро нависен дар комментария. бениҳоят хурсанд шудам. агар шумо дастгирӣ мекунен, лайк мемонен, комментария менависен, подписатсия мекунен, бовар кунед бениҳоят хурсанд мешавам. барое ки иқа меҳнате ки мекунам, бо барои шумо кофта рецептое ки мақсад ҳоли нестае дар ютуб, кофта барои шумо мемонам. ман мехоҳам ки шумо дастгирӣ кунен. барои ҳамин дастгириҳои шуморо бинам хурсанд мешавам. бо кӯшиш мекунам ки ягон рецепти нави дигар ёфта шумода пешкаш кунам. духтарон, ҳатман видеоро ки тамошо карден подписатсия кунен, лайкҳои худтонро монен, беплай лайк. зато лайк мемонен, як дуна лайк мемонен, бо дар эвази лайктон чанд рецепти дигар мегирен. фикр мекунам ки и ба фоидаи шумо ягон видеои бемаънида лайк намемонен ки гуноҳ бигирем бигенда. ҳамхайр. барои ҳамин дастгирӣ кунен видеора. ӯ шахсое ки лайкҳошонро ҳама вақт дариқ намедоранд, мемонанд, комментария менависанд. аз шумо зиёд миннатдорам. шумо беҳтарин инсонҳо ҳастен ки пешравии як зани тоҷики худмонро мехоҳем. барои ҳамин ҳаматонро дӯст медорам. хос ай барои аллоҳ. чӣ хеле ки дидестен духтаро, себа мондем дар дарани намин хамиромон. хушрӯвакам хеб мепечонем. ина нигаҳ кунед. ранги самсаи турецкие ки тайёр мекунем ам халие. просто ин камтар майдатараш. баъд даш бисёри баъд ҳӯй намона ки мақсад чӣ мешавада. ай дуруст себош меброя. наброяям вақте ки оли мо крем мекунем ша ҳамон вақта камтар ғам метия. барои ҳамин вай даш майдаак ҳӯй боша беҳтара. инам хеб мепечонем. чандборо хайма самсаи турецкиро тайёр кардагиам, печонданша нишон додагиам. дар ин ҷа ҳам боша инам хеле хушрӯ нишон додистам. метавонен ки бигирен тайёр кунен, ҳунар омӯзен. хоҳарҷонои ман ҳамаш ҳамин ҷонканиҳои ман барои шумо. агар не ман дар видеоам реклама намемонам ки реклама пул кор кунам, ё ки ютуб барои ҳеҷ гап пул наметиё ки мақсад бигем ки барои пул шуда ҳамин кора мекунӣ. Не, ман якумш ки завқ дорам, дуюмш ки мехоҳам ки ҳамин апа хоҳарҷонои ман ягон ҳунар омӯхта дар қимат дуои хуб кунанд, дуои нек кунанд. анан хайр барои ҳамин и дунё гузарояй духтарон. мехоҳам ки як хубии ай ман чӣ дар ҳамин апа ухаракон бираса. беҳад дӯст медорам вақте ки некӣ мекунам, хубӣ мекунам дар як нафар. ҳамхайр дили ман медонен вай мешава. чӣ мегӯям? таи дилам рӯшан мешава. уже медонам ки барои худам дар дунё як чизак сохтумда. дар ин ҷа чӣ хеле ки мебинем мо крем тайёр мекунем. инам хеле як қитича чӣ дорем? қаймоқ дорем. баъд як пиёла сливка доштум, ӯрам андохтум. боиқа сӯгшонка андохтум. чен як қитичаи майдаҳак варёнка ҳастаку. чен ҳамун як қитичаи ҳамун сӯгшонка андохтум, ванилин андохтум. лекин духтарон, рецепти асосие ки мақсад дар ҳамин пирожнаи мо дар кор мешавад, ним пиёла сахарнаи пудрая, як дона қаймоқай духтарон. ана аз сабабе ки дар холодильник мо ҳамхе сливки доштуму қаймоқ доштуму ҳамхале
ман ҳамёра ҳамаша тайёр карда зиёдтӣ кардагия духтаро ман зиёдтиёшам хеле гирифта да пакет гирифта да чӣ мондагиём да маразилка мондагиём ҳичи намешавам. Баъд оҳиста оҳиста ба ҳар чизак тайёр мекунам. Да инҷа чӣ хеле ки дидем креми мо беҳад бисёрае. Чӣ хеле ки гуфтам як қитича қаймоқ қати ним пиёла сахарни пудра басай анами рецепти мода. Шумо метавонед ки ҳамин қадр истифода кунед. Баъд духтаро чӣ хеле ки диден ами пирожниҳомона хеле сирхи бад кардаги нестем, зарда када гирифтагием. Дар дараҷаи чанд пухтен гуфта агар пурсен 180 градусда пухта мешавад. Минутша рости нигоҳ накардам. Ам нигоҳ кардам ки зарда кшида гирифта мешавад. Як ира даҳанша ҳуй карда мешавад, даҳани духовкаро ба ҳазур ҳуй мекунем. Барои ҳамин иққад чи нозук нестае пухтанаш. Ҳуй када нигоҳ карда мешавад. Инам хеле руша мо крем тар мекунем. Баъд дар коғазакҳо андохта инам хеле болошда кокос мекунем. Чӣ хеле ки дар комментариҳо нависиден ку барфаку лӯла карда болошда кокос кардагӣ бо қурут гуфтен, рафаэлло гуфтен. Ина аммо чизе ки мақсад суратша монда будам инами тайёр шудагиш. Инам хеле чи тайёр шудаг духтаро. Ба барои реклама гуфтум. Апа хоҳаракое ки барои реклама мада занг задестед ки ма қабул накардаистам. Узри зиёд айма хафа нашавен. Хай реклама кун бисёр метавонен ки ай дигаро реклама бигирен. Ма ҳамаи чи реклама мекунам, фақат ширкатҳоро ҳозир реклама накардаистам. Барои ҳамин хоҳиш мекардам ки хафа нашен айма. Баъд чи як бора як чизаки дигарам гуфта гузарам. Баъд нафарое ки дар дигар группаҳо шишта ай номи ма гап мезанен, дар бораи ма ҳар гапа гап мезанен, чӣ мекунен? Шармай худо кунен. Илтимос, ман дар байни шумо нестам. Бовар кунед, ман дар ягон группаям нестам. Ман дар фикри ягонтатонам нестам. Ман ҳамин обораи кору бори зиндагии худам қатъиём дар фикри нами подписчикои худмам. Вое ки хеле тирен намедонам шумо киен чиен. Ай пеш моҳи шарифи Рамазонай. Илтимос дилои худтонро пок кунед, дилотонро кушод бигирен. Пешави як нафара дида хеле чӣ накунен, дилсиёҳию чӣ накунен. Барои худтон мегӯм ки ояндатонро месӯзонен. Барои ҳамин гапи зиёд гап намезанам. Дилтонро соф бигирен, дилтонро сфед бигирен, кушод бигирен дилтонро. Ай пеш Рамазонай. Ай ма кадоми хафаям, ма ай кадоми хафаюм. Ма хосай барои Аллоҳ ҳаматонро бахшидам. Ай ягонтат хафа нестам. Агар нохоста ягон касирам ягон хафа карда бошам, узр мехоҳам. Тамом. Хайр дӯстон, то видеои оянда.